дестай қанд аз чӣ сабаб пайдо меша? Ирсият аз сабаби асаб, аз сабаби хӯрокҳои серғизое ки мо истеъмол мекунем. Кӯшиш кунем баъд аз соати 6 бегоҳӣ ягон чиз истеъмол накунем. ана мехоҳем бо ин дастгоҳ мо қанда месанҷем, барое ки бисёриҳо савол доданд ки қанда дар хона чӣ хел мо санҷиданамон мумкин аст бе духтур. ҷои тарсашу ҷои даҳшаташ нестай. дӯстои азиз, саломат бошед ҳама вақт. барои касалиҳо қанд тавсия метиҳам ки бештар об истеъмол кунед ва хӯроки парҳезӣ бо мо бошед. дӯстони азиз, алейкум дӯстон, салом алейкум подписчикои мо. мувофиқи хоҳиши мо чай Сабрина подписчики мо барои мо ҳалвои тоҷикиро чӣ хел пухтанша ки дар идома пазанд фиристод. омода бошед. барои тайёр кардани ҳалвои тоҷикӣ 1 коса орд ба коса бигиред, 1 коса шакар, 1 коса равған дар инҷа ҳастай бо забони русӣ ва каме об лозим аст. 1 коса орд, 1 коса равған, 1 коса шакар ва каме об. дӯстони азиз, акнун сар мекунем. дар ин шакар мо камтар об мерезем, як тараф мемонем ки чӣ шава, сироп шава. ана ки равғана мо бирён мекунем, дар равғана мо ҷӯш мекунем, тоис дар равғани ҷӯш мо орда мерезем. ва ин тараф соҳибхона яъне кадвону бояд чӣ қадаре ки метавона орда бояд бикова шоколадни светиш куна. нигоҳ кунем, бояд аз сари дег дур нашавӣ. барои очаи Сабрина камтар душворе ки бояд аз сиёмка мекуна барои мо. барои заҳматотон ташаккури зиёд, кадвонои меҳрубон, модари азиз ки барои мо иқадар рецептҳои хуб аз он ҷумла ҳалвои тоҷикиро пешкаш кардастем. идотон муборак боша. очаи Сабрина ва тамоми подписчикое ки канали мара дастгирӣ мекунанд, комментария менависанд, тамошо мекунанд, лайк мемонанд. бори дигар ба хонадони ҳамаи шумо ид муборак дӯстои азиз. акнун нигоҳ кунем, мо бояд то шоколадни свет шудан орда биковем. ана орди мо шоколадни свет шуд. чӣ қадр ки метавонед орда шумо дар алови камтар пастар кобен 1 коса равған, 1 коса орд аётон наброре. косаи дигарие ки шакар да мо об рехтему сироп шид ҳозир мегирем да инҷа мемонем. қандоб меган тоҷико. қандоба мегирем да ин мерезем ва бо мековем. очаи Сабрина ки бо як даст сиёмка кардан бисёр ба и душворе, барои ами қандоба рехтанша нишон дода наметавона. вале шумо аллакай медонед ки бояд қандоба бидозед. дӯстои азиз, ина қандоба мерезем. нигоҳ кунед, қандоба мереза очаи Сабрина ва шумо ҳам ҳамихел кунед. баъде ки мисли шоколадни свет шуд орда равған, ин ҳалвои чиста тоҷикия ки дар туё, дар маъракаҳо, дар идо модарои мо, занои тоҷики мо тайёр мекунанд. хеле ҳалво бисёртар дар минтақаҳои мо ҳаста, яъне тоҷикода. ира ҳалвои тоҷикӣ мегӯянд. дӯстои азиз, бисёр хушмазза ва хеле зиёд меиста, яъне ки вайрон намешава. агар сиропа қандоба мерезем ва мекобем. чӣ қадр ки тоне кобе. нигоҳ кунед дӯстои азиз, чӣ қадаре ки метоне кобен ки вақти кофтантон амо бипаза, яъне ки ҳалвои мо, тариқи кофтани мо ва 1 дақиқа бояд дега танҳо нагузоред, барое ки тагш месӯза, кулула мезана. очаи Сабрина бисёр заҳмат кашид бо ҳамин қадар ки масалан штатив неста, бе штатив мо даиқа сиёмкаи шурӯъ карда. ина ҳалво пӯх дӯстои азиз, ҳалвои идгардакӣ пӯх. ташаккур очаи Сабрина. дастархони донаи шуморо интизорем. имрӯз очаи Сабрина барои мо торт пӯх, барои мо салат пӯх, барои мо ҷигаркабоб кард. ана акӣ навбати ҳалво шуд. дӯстои азиз, каsetон савол доде, марҳамат бинед. ҳалвои осонаки тоҷикӣ, арзонаки идона тайёр шуд. бори дигар идатон муборак. хонаи мо биёе, идгардак, хонаи Сабринашон бе очаи Сабрина. ташаккур. саломат бошед. дӯстони азиз, боз савол медиҳед ки пули ютуби ман чанд сум шуд. пули ютуби ман як бор $105 ман гирифтам ва то имрӯз ҳоло пули дуюмамро нагирифтам. просмотр камтар мебошад, ба ҳаминашам шукр. ман парвои ин пулро надорам. барои ман дар ютуб наворе гузоштан, қиссаеро эҷод кардан, ин мисли як муҳаббат мебошад. шумо метавонед дар бораи зиндагиятон нависе, ман ба шакли қисса барои шумо пешкаш мекунам. ака пули ютубамо Айтворский студия даромадеб дидем,
ва байни 3 моҳ чӣ қадар пул кор кардааст. ҳозир ман шумода нишон медиҳам дӯстои азиз. вақте ки шумо блог мекушоед 4000 соат доре ва 1000 подписчик доре, аллакай пул кор кунад ки шумо яъне монетизатсия шумо агар шумо ягон хатоӣ надошта боше, видеои дуздӣ надошта боше, ҳуй мешавад. ҳозир ман ай Google AdSense вақте ки Google AdSense вихд менависе пайдо мешавад дар Google Chrome, пул ман мебинам. пули ман 58 евро ва 89 сент. ин мешавад қариб $70. бо мо бошед. ҳамватанони азиз, блоги мо тамом шуд. аз ҳамаи шумо хоҳишмандам ки касе мехоҳад дар борааш қисса нависем, ҳатман ба мо дар комментария пешкаш кунед. бо мо бошед.